вазири умури дохилии Тоҷикистон қавл дод гунаҳгори садамаи маргбор дар маркази Душанбе ҳар кас ки набошад ҷазо хоҳад гирифт. Рамазон Раҳимов дар бораи садамае суҳбат мекард ки бо ширкати Расули Амонулло, фарзанди ноболиғи Амонуллои Ҳукуматулло, раиси ширкати роҳи оҳан сурат гирифт ва 3 нафарро кушта бар ҷой гузошт. ҳозира тафтишот умуман гунаҳгори асосиро муайян накард, чунки тафтишот рафта ист. ҳар як паррандаи ҷиноятӣ 2 моҳ муҳлат дорад баъди оғоз шуданаш. муайян шуд шахси гунаҳгор дастгир карда оварда мешавад, дар ҷои набошад. Рамазон Раҳимов ҳамчунин тасдиқ кард ки келини Қозӣ Давлат Қоимдодов, сафири Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Беларус, бо иттиҳоми қочоқи ҳероин дастгир шудааст. дар ҳақиқатан ин факт ҳам ҷой дорад, дар маҳбас аст ва тафтишот давом дорад. мусоҳибаи комил бо вазири умури дохилӣ дар торномаи озодӣ.орг. додгоҳи шаҳри Хуҷанд ду зиндонии тоҷикро бо гуноҳи нашри ахбори бардурух ба 7 ва 9 соли зиндон маҳкум кард. Садриддин Тошев ва Суннатулло Ризоевро ба нашри видеои гунаҳгор донистанд ки дар он зиндониён дар бораи латукуб шуданашон аз ҷониби зиндонбонҳо нақл мекарданд. волидони зиндониён ҳукми додгоҳро ноодилона медонанд. ма аз ҳукми додгоҳ шикоят мебарем ва додгоҳ ба ҷои он ки ҳаққа ба ҳақдор гардонад, ҳаққа аз мо гирифта ба сардорори раёсатҳо мекунад. видеои шиканҷаи зиндониён дар пайи расонаӣ шудани ҳодисаи ҳалокати Ҳамза Икромзода дар зиндони шаҳри Душанбе ба дасти матбуот расид. дар шаҳри Душанбе муҳокимаи додгоҳӣ Асадулло Иброҳимов, як сокини ноҳияи Рӯдакӣ, оғоз ёфт ки дар матбуот бо номи муллои ҷодугар шинохта шудааст. Асадулло Иброҳимовро ба озори ҷинсии занҳое муттаҳам мекунанд ки барои муолиҷа муроҷиат мекарданд. нашри видеои дастдарозии ин мард ба як зан дар интернет сару садо кард. дар сурати гунаҳгор дониста шуданаш ӯро 10 соли зиндон таҳдид мекунад. дар шаҳри Душанбе мусобиқоти байналмилалӣ барои ба даст овардани ҷоизаҳои Федератсияи байналмилалии шоҳмот идома дорад. 37 шатранҷбоз аз Тоҷикистон, Узбекистон ва Қазоқистону Қирғизистон то рӯзи 20 октябр барои соҳиб шудан ба ҷоизаҳои пулӣ бо ҳам нирӯ меозмоянд. ба гуфтаи баргузоркунандагон, рақобати имсола бисёр пуршиддат ҷараён мегирад. имсол дар Тоҷикистон қувваи шатранҷбозон хеле баланд аст, зеро дар он гроссмейстерҳои байналхалқӣ, устодони байналхалқӣ хеле зиёд иштирок доранд. баъди натиҷагирии 6 даври мусобиқот, Ҷаҳонгир Воҳидов аз Ӯзбекистон пешсафи ягона мебошад. ҷоизаҳои пулии мусобиқот аз 200 то 4000 долларро ташкил медиҳад. ва барои дарёфти ахбори бештар ба сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳам телефони ҳушманди худ муроҷиат кунед.